Сар кардам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстоне ки ин дам ҳозири пахши мустақими мо гаштанд, инак шурӯъ мекунем пахши мустақимро. Шояд ки аксарият таробеҳ раванд ё шояд ки аксарият дар таробеҳ ҳам бошанд. Рақамҳое ки шумо айни замон дар телефонҳои худ, дар экранҳои худ дида истодаед, фаъол аст. Ҳам тариқи WhatsApp, ҳам тариқи телефонӣ метавонед ки занг бизанед. Як чизро ногуфта намонад, бародароне ки мехоҳанд ки пересечение раванд ба тариқи Қазоқистон, каме ҳолек чӣ кунед, каме истед, наравед, зеро ки маълум нест, барои чӣ ки дар худи шабакаҳои давлатии телевизионӣ гуфтагӣ буданд, ки мумкин аст ба тамоми одамое ки мисол ҳамон пештар чихе ки буд, ҳамхелӣ шуд, мумкин аст ки убури сарҳад кунанд, лек дар посольствои Русия дар Тоҷикистон як изҳорот пахш кард, ки фақат он касоне ки мисол хешу тавори наздик доранд, фалон бесмадон, тариқи Қазоқистон метавонанд ки убури сарҳад кунанд. Барои ҳамин то ҷобаҷо шудани ҳамин хабарҳо ё бартараф шудани ҳамин хабарҳо каме таваққуф кунед, наравед, пересечение границы ба Қазоқистон наравед, зеро ки ҳар гуна баҳона шуданаш мумкин. Як регламенти асосӣ нест, як регламенте нест, ки дар ҳақиқат дар он ҷо гуфта шуда бошад, ки мешавад гузашта ё намешавад гузашта. Ин тавр гирем, агар чихе ки Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон пахш кардагӣ буд, дар он ҷо гуфта шудагӣ буд, ки мисол ҳам Узбекистон, ҳам Қазоқистон, ҳам Русия даромада буромаданаш дигар барои шаҳрвандони Тоҷикистон ягон монеа эҷод намекунад. Сарҳадҳои Узбекистон ҳам кушода шуданд, дигар ба ҳазур метавонанд, ки мардуми Тоҷикистон бо мардуми Узбекистон раву биё кунанд. Ва сарҳади Қазоқистон дар як ҷой нависта шудааст, ки дар ҷойҳое ки мисол официалӣ ҳаст, мисол посольство ё дар шабакаҳои интернетии давлатӣ навистанд, ки дар якташ навистанд, ки кушода шудагӣ аст, дар яктаи дигараш посольство изҳорот пахш кард, ки посольствои Русия дар Тоҷикистон изҳорот пахш кард, ки кушода нашудааст. Барои ҳамун маълум нест, сарсон нашавед, рафта дар он сарҳад сарсон нашавед, каме истед кани то 9 май. Пас аз 9 май чӣ шуданаш мумкин аст. Дигар билетҳо ҳам арзон шуда истоданд, билетҳоям арзон шуда истоданд тариқи S7. S7 ба фикрам Тоҷикистон гуфтанд, ки мо аз Хуҷанд $190, аз Душанбе $200 кати мепарем, яъне Душанбе Москав. Аз ин ҷо ҳам бошад, ман рӯзҳои наздик дида будам, Уральские авиалинии 8500 Русия аст. Яъне ҳудудан дар 25-30 ҳазор кати шумо метавонед, ки ба ватан равед биёед, хубтару беҳтар ватан рафта биёед, зеро ки ин ҳолатҳое ки дар ин соли 2022 шуда истодааст, ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. Агар ягон ҷо, худо накарда, дигар давлат пересечение меред, яке ягон гап шавад, маҳкам кунанд, агар дигар ҳамонҷо мемонед. Хубтараш ватан равед. Бисёр рози як ҳавои форам аст, бисёр як вақти қулай аст, ватан равед ва ватанро дидор кунеду боз биёед. Бародарони азиз, дар чат нанависед, бисёр хубтар мебуд, ки занг мезадед ва ҳамагон гӯш мекарданд, ки шумо чӣ мехоҳед ё пешниҳод ҳам дошта бошед. Ҳатто шумо хубтар буд, ки занг мезадед, ки мисол ман ба мардуми Тоҷикистон ё ба ягон ҳукуматдор ё ба ягон раис, ягон чизи дигар, ягон пешниҳод кардан мехоҳам, ки фалон бесмадон ё фалон корҳо карда шаванд. Барои он занг занед, бародаро, ҳам тариқи ватсапӣ, ҳам тариқи телефонӣ метавонед, ки шумо занг занед ва ба суолҳои ҳуқуқии худ ҷавоб бигиред. Ногуфта намонад, пагоҳ посольствои Тоҷикистон дар проспекти дар масҷиди Минская, Поклонная гора буд, Минская нав кушода шуданд, дар он ҷо шатёр Рамадана мегузарад ва ифтор мекарданд. Марҳамат, ягон кас бошад, агар биёянд, ифтор ифтори тоҷикон мешудааст. Алиҷон, ассалому алайкум, бахтовар, барои 13 май регистрация ва патентам тамом мешавад. Оё ман метавонам регистратсияи 3 моҳи дигар продлить кунам, баъди 3 моҳ пересекать кунам граница? Илтимос, ҷавоб диҳед. Бародари азиз, шумо регистратсия, тамун регистратсия аз рӯи қоида то он вақте ки патенти шумо кор мекунад, то он дама шумо метавонед ки будубош кунед. Аз ин ки гузашт, шумо ҳаққи будубош дар ҳудуди Русияро надоред. Патента чанд суми ки супурдагӣ бошед, агар ҳамон қадар будубош мекунед. Дар мавриди шумо то 13 май шумо бояд ки ҳамун 13 охирон рӯз бошад, охирони охирон рӯз то 13 май соати 23:59 шумо бояд ки тарки хоки Русия кунед ва боз бигардед. Мара ки хуб о нахоҳам видеозвонок кунам. Видеозвонок накунем. Лутфулло, як савол доред, марҳамат, ба ҳазур шумо занг занед, саволотонро тед, ки ман бояд ки ҳар боре ки шумо дар чат менависед, ба экран даст мерасонам, экран ҷумида мегирад. Шумо ҳам нороҳат мешавед, ман ҳам нороҳат мешавам. Саломат бошед. Алло. Лабай. Салом алейкум, акай Бахтулло. Ва алейкум ассалом. Ташаккур. Ду мушкили шудагӣ буд, амора гуфтам зангтон занам, дӯстиш номрод мая чанд рӯз пеш наёфтам, зарури бад буд, амора нав дидем ки омадем. Амора гуфтам як пурсимтона барак мо фиктивни брак кардем хулоса. Барои документ карданда мақсад аму одами нито катирал кидем, аму канта амора хали чӣ карда буда, амагар кард ранги шантаж пантаж бурем. Ана о рӯз моро ами участкови занг задагӣ буданд. Мо чанд қат пеш зангтон задагӣ будам, ёдтонда бошад, гуфтум ҳомила дорад, чӣ хали кидем, гуфте тест кунеку. Ҳамун хулоса ҳамун ами дамагар кард, чанд қат пеша участкови ҳамун минтақа занг зад, ки мақсад биё, короче, як хонада ман регистратсия времени кардагӣ будам ду ҳафтаина, ман срокам унҷа патент кардем то сима буд, то он вақта мешид, 2 ҳафта монда будам. Ҳамунҷа хонада ҳеҷ кас зиндагӣ намекарда, хеле ҷое ки зиндагӣ карда намешава ку, ҳама хеле ҷо буда, хонаи заминӣ. Ана ва ёд участкови ҳамун минтақа рафта, хулоса дидае ки ҳам хеле ман ҳамунҷа регистратсия кардагиам ва ёро мақсад кори ва ё мушкили шид, проблемашон шидак. Ана ё апау хоҳар, короче, дар бораи ман навистиям ки вай мада 60 000, короче, гуфтагӣ буд. Ана 20 000 ша додагия, 40 000 дига додагӣ нест, ай хулоса. Чиза ки ма бояд дар бораи бояд бигӯем. Амира мақсади гап ки хулоса файрод мекардам, рафтам ҳамон участкови, дар оҷа навистам ки фиктивни, ҳамин корҳо ҳамаш навистагӣ буд. Устни ки 60 000 бояд битиям, 20 000 исуса. Ман ё отказ кардам, гуфтам ман ягон кас ягон чувака кардагӣ нестам, ягон касам пул наметим ма. Ана гуфтам ки мақсад медонисти ки ҳамҷа фиктивни регистратсия кардагиам. Ман гуфтам ки ҳама мисол дастурат дидагӣ будам, ман хиёлам ки мақсадсоза ина дидам, условия надорам, дар инҷа зиндагӣ кардагӣ нестам. Ана миё метавонам, ба уҷа имзо кардам, дар уҷа навистагӣ буда ки фиктивни бракам кардагием, хулоса ҳамун духтар навистагӣ буда ки мо фиктивни брак кардагием. Ҳеҷ намекунанд, ҳамун фиктивни брактонро мегиранд, аннулировать мекунанд, максимум агар ба шумо зур биёяд, 5 000 шумоя штраф мекунанд ки дар ҷои зист зиндагӣ намекунед, гуфта тамом. Вай тамом шудагӣ рафтагӣ, ҳамун 2 ҳафта мондагӣ буд, ман 28 то сима регистратсия будам, 28 дар уҷа буромадам, ҳамун минтақа буромадам, омадам, дар инҷа регистратсия сабтоида дорам. Тамом карда бошӣ, тамом, ман буромадам, омадам, тамом, ҳеҷ гапе нест. Ва ё ҳамун 60 000 ки навистагиам, ку бора ман заявление навистагиам ки ман бояд давай бутам, ҳамин ягон проблема мешавад? Ягон ҳеҷ намешавад, проблема мешавад барои ваё мешавад. Ту вид на жительство гирифтӣ? Ҳеҷ нагирифтам, ака, вай отказ кард. Ҳама документҳо, доктор ҳамаро гузаштам, бояд подават мекардам, вай наёмад. Гуфт ки мақсадам қасум мети Исус. Бисёр бад пурсид, ва отказ кардам я. Неки заявление додем, барои ҷудо шудан ку ЗАГС рафтем, ҳар думо по соглашению ҳар каса, короче, рафтем, заявление додем, гуфтан як моҳ пас 17 майда биёем, гуфтан, тамом. Як бор дига Ҳамун чизотна мегиред. Тамом охи, заявление дода бошӣ, тамом, дига парво накун. Агар я моҳ баъд ва дига наметавонам барқарор кунам, на ЗАГСа, мисол уже тамом. Тамом уже чӣ? Ва як моҳ пас шумо розигӣ метед, тамом охи ки. Мая гуфт ки мисол метавонӣ ай май Питерам, ну май метавонӣ гуфт ами Питер али бой ЗАГСхона барои бигири чиста тамом. Ҳам хеле гуфтаста? Тамом бара биги тамом. Ҳафтаҳум да гуфт аввал меки имя гуфт мегира, баъд та ҳаждаҳум числада мери и да баъда ҳафт ҳаждаҳ ба вест Россия мери мегири. Тамом хел бошад халос бародарҷон, парво накун. На дига акун зиқ пиқ нашавам ҳама. Не вай зиқ нашавӣ охи, вай зиқ пиқ ҳеҷ нашавӣ. Иншаллоҳ. Шумо уже развод дода, уже тамом. Тура мумкин суд бозӣ кунам, гуфт суда файда кунам мисуд. Намерам ҷоном, халос охи. Фаҳмам. Раҳмат, тамом. Вале хоб. Тамом. Ба касе гуфта будам ки ҳафтаи оянда занг мезанам бародаро, ай хотирам буромад рафт дигар. Зангам назанам шуда. Лутфулло чӣ ба ки ҳамин коргарони орган хона метаванд, шумо кор даромадед, хона надоданд на шумо. Охи яку якбора ба шумо ягон кас ягон чи наметиҳад. Хеле барои хона додан заҳмат кашидан дар кор, кор кардан дар кор. Ягон зан начальники округи ягон ҷо мебудед ва хона медоданд, як ҷо ба як ҷои дига мекӯчонданд, хона медоданд, гапи дига буд. Саъди Раҷабов гуфтааст ки ва алайкум ассалом, 2 рӯз патента дер супурдам, патентам аннулировать шуд. Патента дар Москав бисёри вақт аннулировать намекунанд бачаҳо, барои чӣ ки хай хубтару беҳтараш дери дер ҳамун рӯзи охиронаш супуреду, не ки ба ҳар ҳол сразу аннулировать намекунанд. Барои ҳамин чӣ кунед бачаҳо, ки касоне ки патентҳошон аннулировать шудагӣ, як бор аввал равед бинед кани Сахарова занг занед, пурсед кани ҳамун ҳафта ҳафте ки ҳаст, занг занед пурсед аннулировать шудагӣ ҳаст ё нест. Агар аннулировать шудагӣ набошад, агар ба ҳазур гиред кор фармуда гардед. Агар аннулировать шудагӣ бошаду шумо пул супурдагӣ бошед, шумо ҳамаи ҳамин пулҳое ки супурдагӣ ҳастед дар ҷое ки иқома мекунед, ҳамон регистрация кардагӣ ҳастед, ҳамунҷо меред ариза менависед налоговый. Ҳамун ҳар як район налоговый худашро дорад. Дар он ҷо меред ариза менависед ки барои бозгашти пулҳои додашуда. Дар он ҷо вақте ки меред худашон фаҳмонда метавонанд чи ариза менависед, чекҳоша, подтверждениҳоша аз банк гирифта мебаред ва реквизитҳои худатонам мебаред, баъд дар муддати як моҳ бошад ҳам хеле бозпас гардонда медиҳанд. Бояд ки гардонда диҳанд. Ҳам хеле бисёри бачаҳо ҳастанд ки бисёри бачаҳо ҳастанд ки ҳам хеле патентҳошон аннулировать шудагию пул супурда гаштанд, бозпас гардонда мешавад пулашро. Аҳмад Алиев Бахтовар ака, патентам ман база МВД нест, чека супурдаистам, чӣ мешавад? Ҳичи не, ҳамин гуфтагии ман, ҳамина гӯш кунед як бори дигар, ҳамин гуфтагии ман мешавад, на аз ин зиёду кам. Маҷон Ҷонов дар бораи хонаи хари вид супурда мешавад гап занед. Бародаро, дар бораи хона харидан қонун мебарорем гуфтану, не ки набаровардан. Ҳам хеле пешниҳодҳо шудагӣ буд. Моам фикр кардагӣ будем ки шояд ки шумо соҳиби хона мешавед ва пас аз оне ки соҳиби хона мешавед ба шумо вид дода мешавад, лекин ҳамин кор нашуд, то ин дам нашудааст. Зеро ки мо фикр мекардем, ки дар ҳақиқат мешавад. Ҳамин пеши аввал пандемия гирифт, бо ин ҳодисаҳои Украина рух дод. Барои ҳамин нест, хеле гап нест, ки шумо вақте ки хона мегиред, ба шумо вид дода мешавад. Шояд ки дар ягон ҷо дар оянда шавад, лекин айни замон нест. Як чизи хуб ҳаст, ки барои вид гирифтан дар ҷойҳое ки мутахассис намерасад, шумо официально кор мекунед. Мисол, дар ягон ҷо сварщик намерасад, дар ҳамон минтақа шумо сварщик официально кор мекунед. Вақте ки шумо официально кор мекунед, шумо пас аз 6 моҳ метавонед, ки ба вид на жительство супоред ва соҳиби вид на жительство шавед. Ин қонун ҳаст. Хелеаш ба фикрам, ки хубтару беҳтар аст. Ин қонун бисёрӣ дар он ҷойҳое ки, мисол, аз хотири мардум баромадагӣ аст, мисол, Тамбовская область, Смоленская область, намхел ҷойҳои дурдаст, ки ойликаш кам аст. Не, ба ҳар ҳол сварщик ҳо ойликошон хеле хуб асту дар ҳамхел ҷоҳо мешавад, ки вид на жительство бигиред. Гуфтам то наку дар куҷо намерасад, Лутфулло. Бародари азиз, Исфаҳан Медиа гуфтанд, ки мо анкетаи Англия пур кардем, чӣ хел мешавад? Агар шумо гузаред ё собеседование мегузаронанд, ба шумо худашон занг мезананд. Алло. Ваалайкум ассалом. Ташаккур. Бошад. Шаҳрванди чия Москва, мақсад, паспорт дорад. Ман метавонам, мақсад, ба паспорт дадам, паспорт гирем? Аввал шаҳрванди Русия бошад, ангар аввал албатта метавонед. Дар муддати як сол дера шумо соҳиби паспорт шуда метавонед, ба шарте ки авотон чӣ дошта бошанд, пропискаи доимӣ дошта бошанд. Прописка дорад, зани чӣ дорад, мақсад, ки неженатый нест агар дар вақташ. Вай дар неженатый, женатый кор надорад. Мақсад, фамилиҳо меадаранд, дар паспортиш мегӯянд неженатый нестам. Ҳеҷ гап надорад, ҳеҷ гапе надорад, гирифтаан гире. Вақте шакар тари чӣ кардам, камера пурсидааст, гуфта ки чи аст, агар фаҳмам ки мечи, ман дар вақташ нагуфтам. Не, и гап, и гап вай ки вай кофта мегардад дар қафои шумо? Хеле чандин касо гузаштан рафтанд. Гап нест, раҳмат кардам барои. Ака, ҳамин штрафи суди вие запрет наспорида рави, чӣ гап мешавад? Ҳеҷ гап намешаваду, не ки бояд ки супоред. Агар аҳамият тиҳанд, агар баромада наметавонед аз сарҳад. Алло. Ассалому алайкум. Ваалайкум ассалом. Бародар, ман чӣ пурсам, аэропорти Домодедово зами барои ковид мепурсам, барои рафтан? Бародар, ҳар як ва аз ширкат вобастагӣ дорад. Шумо ширкати Ширкати ҳамин чи охи, ҳамин Сомонайра, аз ҳамун Сомонайр занг занед ё ҳамон кассаи 88 шавед, представитель ҳои Сомонайр ҳастанд, аз онҳо шумо пурсида метавонед. Ман билет гирифтам, ман билет гирифтам, шумо билет гирифтам, ҳатман ҳамон одаме ки билет мана дод, ки намепурсам, ман ҳайрон шудӣ. Бародарҷон, хеле да нигоҳ кунед, аз ширкати ҳавопаймоӣ вобастагӣ дорад. Дар як вақтҳо Уральские авиалинии буд, кадомаш буд, намепурсид, фаҳмиде? Шумо пурсед, аз худашон занг зада пурсед, аз худашон пурсед. Негӯянд, агар ба ҳазур шумо парда меред. Агар гӯянд, ки бояд ки ПЦР тест кунед, маҷбур ки ПЦР тест кунед. Ман дорам ширкати укол кардаги, ду бор укол кардаги, вай ҳаст ман. Нигоҳ кунед да, ду бор укол кардагӣ, вақте ки шумо ду бор укол кардагӣ, шумо ба ҳазур шумо метавонед, ки будубош Дар Русия ба ҳазур даромада буро кунед. Не ки давлатҳои хориҷа, ки мисол уколи вая сертификат додагӣ нестанд ё стандарти ҳамон давлат ҷавобгӯ нест, вай уколи шумо фоида надорад. Хубтараш аз ҳамон ширкати Сомонер представитель дорад, номерошон кор мекунад, занг занед, пурсед, ки мешавад айни замон ё намешавад. Ягон кас медонад, ки бачаҳо, ки ширкати Сомонер айни замон мегирад ё не? Ҳозир ягон кас нависад, агар мебинем. Майлаш, хоб. Салому алайкум. Ба граница гузаштан бо просроченная регистрация мешавад патент супорида, штраф супорида? Нафаҳмидам, ки чӣ гуфтед. Суман Мирходиева. Ба граница гузаштан бо просроченная регистрация мешавад патент супорида ё не? Охир регистратсиятон просроченный бошад, агар кадом патент месупоред шумо? Ман нафаҳмидам. Шумо официально кор кунед, агар граница нагузашта, шумо метавонед, ки чӣ кунед? Равед, корхонатон ходатайство нависта медиҳад, шумо меравед, бо ҳамон ходатайство дароз мекунед, як соли дига як патенти нав карда медиҳанд. Не ки агар регистратсиятон просроченный бошад, шумо пеш аз патент супурдан бояд ки регистратсия пешниҳод кунед ва як моҳ мондагӣ бошад патентатон, 11 моҳда, баъди 11 моҳ сразу бурда шумо ходатайство мекунед, ки як соли дига муҳлаташ дароз карда шавад. Как раз як моҳ ба тайёр мешавад патенти шумо, як соли дига дароз мешавад. Аммо Лутфулло уй карда метавонед. Чия кушода метавонам ё не? Просто так як каса кушода намешавад, бародаро. Агар ноҳақ депортатсия шудагӣ бошад, албатта мешавад. А так барои як каса кушодану маҳкам кардан бисёр мисол фикр кардан, бисёр кор кардан дар кор, дидан дар кор, санҷидан дар кор. Бародарони азиз, иншааллоҳ кӯшиш мекунам, ки дар як ҳафта як маротиба ақаллан ба суолҳои шумо бароям ҷавоб диҳам. Имрӯз камтар дертар баромадам, вай кити намешавад ҳам хеле. Дертар баромадам, кӯшиш мекунам, ки бароям ҳар ҳафта. Ман худоҳофизӣ мекунам бо шумо, бародарон, зеро ки бояд таробеҳ равем. Таробеҳи мо ҳам сар мешавад, дар онҷа ҳам кам-кам таробеҳ ҳам мехонем, гӯем. Барои ҳамин ҳафтаи оянда иншоаллоҳ кӯшиш мекунам, ки бароям. Бепатент регистрация продлить карда мешавад? Ҷон Золотой, бародари азиз, бепатент карда мешавад, агар шумо ягон кори судӣ дошта бошед, ягон касал бошед, студент бошед. Дар ҳамин ҳолатҳо мешавад ва дигар ҳолатҳои узрнок ҳам катӣ мешавад. Просто так бепатент регистрация и шумоя дароз карда намешавад. Боқӣ дар амони Худо бошед, дӯстон. Худо ҳифзатон кунад.